Ассалому алайкум, бародарои ҷонсозои хубен. Ҳама каса подписатся метинем ва якдонаги лайка меҷиқем. Хушхабар дорам бародарои ҷон. Курси имрӯза имрӯз 21 май соат 8:22 ба вақти Москва ва 10:22 ба вақти Тоҷикистон. бародарои ҷон, ин як хушхабара бомбаяне. Курси имрӯзаи мо боло шидагие бародарои ҷони ма дар Конвер плюс. бародарои азиз, нигоҳ кунед, курса 201 сомон, шидагияи 1000 рубл ва доллар бошад 12. бародарои ҷон, доллар бошад 16.13 ва евро бошад 15.26. бародарои ҷон, курси конверт дурӯғ нестай. бародарои ҷон, курси конверт ростай. илтимос ақорат накунед. Мефаҳмонам барои чӣ дар банк ихел метаҳам. бародарои ҷон, банки Тоҷикистон курса баланд намета. курси имрӯзаи мо дар банки Тоҷикистон чӣ хеле ки дар шумо мебинед, банкҳои Тоҷикистон дар бародарои ҷон, бонки миллии Тоҷикистон 172 сомон 1000 рубл, бонки Эсхата 172 сомон, Алифбонк 172 сомон, Спитаминбонк 165 сомон, аввалин бонки молиявии худ 166 сомон, ҳумо 167 сомон, Равҳидбонк 172 сомон, бонки байналмилалӣ 164 сомон, Каскомерцбонк 165 сомон, Коммерцбонк 149 сомон. бародарои ҷон, илтимос подписатся кунед ва курси конвер плюс ки ман 201 сомон нишон додам, ҳатман ростай бародарои ҷон. Просто курса банкҳои Тоҷикистон боланд наметиҳанд. раҳмат барои подписатсиятон ва дастгиритон.